салом тамошобинони азиз, имрӯз дар подкасти мо меҳмон омадагӣ Уткирҷон, клиникаи Ёрманд. боварӣ дорам ки аз ин суҳбати мо шумо ҳам хеле баҳра мебаред. Мехостам имрӯз дар бораи чӣ хеле ино клиникае сохтан, чӣ пешравӣ кардан, чӣ камбудиҳо буд, чӣ азобу машаққатҳо буд, дар бораи ҳамин чиз қатишон гап занам. ва саволи навбатии ман ҳамин аст ки Уткирҷон, кай шумо ҳамин роҳа интихоб карден? барои чӣ имина духтури дандон шудеду? мехостам камтар дар бораи худатон ва роҳатон нақл кунед. Ассалому алайкум ва ҳама. Ман дар оилаи падарам духтур, хирург, ҷарроҳи кӯдакона. Мо акам, ду акам духтур, амаким духтур ва хонам духтуранд. Ҳамин хона ба фақат ай кӯдакӣ дар бораи духтурӣ да мебиед. Падарам дар бораи ҷарроҳӣ чихе кардан, акам дар бораи ҷарроҳӣ гап мезад. Баъд ҳамин қати оҳиста оҳиста мо ҳам ҳамин роҳи духтур мешавам гуфта фикр мекардам да. Баъд аку падарам ки хирург аст, ҷарроҳ, як акам факултаи лечебный дохил шуда, дигар акам факултаи кӯдакона ба дохил шуда. Ман гуфтам ки бед ман стоматология мегирам, гуфтам да, худам ба ҳама духтуро аст, ин роҳашам. яъне ки ин интихоби худатон буд? Интихоби худам буд. Он вақт ба мо ректорамон Қурбонов Вайдулло Абдуллоевич будан. Он вақт мо бюджети барои стоматологический факултет бюджет ба 10 нафар буд да. Он вақт мегирифтам. Баъд падарам гуфт ки ай ҳама балли калон бад ҳамин стомфак охе, ай ҳама мушкил дохил шуда ҳамон буд. Бо представить кунед 10 та ҷоя бюджети ба чӣ хел шумо фикр мекунед. Баъд гуфтам, падарам гуфт гирифта метавони хай ғалти ба тамом 1 сол месӯзад гуфт. Ман гуфтам мегирам, гуфтам. Баъд проходной даромадан, яъне ки 145 балл буд, 164 балл гирифта худам даромадам. баъд ҳамин хати аллакай аз дуюм курсӣ кора сар кардам. дуюм курсӣ қараболо ба кор мекардам. шӯъбаи ҷарроҳии ҷуғури кӯдакона ба дарс аз соати 8 то 5 мо мехондем. баъди 5 муаллима мегуфтем барвақта яка имконият боша ҷавоб дад ки кор мерам. то қараболо мегуфтам, сменаро мегирифтам навбатиро, бо то саҳар соати 8 кор, баъди 8 бо дарс. ҳамин қати то студенти қариб 4 солаш ҳамхел гузашта. як рӯзои аҷоиб буд, рӯзои мушкилӣ буд. қараболо бо ҳама медонад ки кор кардан осон не, ҳар ҳолатҳои мушкилӣ пайдо мешавад. баъд духтур шудам. духтури якум ман кӯдак падарам бисёр хатна мекунад. ман даёдам аст ки падарам қати ягон ҳисор мерафтем солҳои 99 2000 2001 ба ягон туй файрод мекардам моро. ҳамн туй ба мегӯд ку биё хатна кун, мегӯд туй ба чихе кӯдако бисёр ай. ҳамин мекардем 7 8 якташа. ҳамин меомад як кас мегуфт ҳамин бачаи манам карате ва гурехсода дашт ба қап меқапида рафта давида меқапида меоварда хатна мекардем. як туй ба 30 та 40 та мекардем хатна. ҳамин фақат кӯдакӣ ба ҳамин падарам қати асистировать мекардам. бо як ҳолатҳое буд ки хона ба ҳамин инструментҳо аст да, инструментҳоро мегирифтам. падарама бо ду каса ягон ҷо мерафтем, оператсия мекардем. китобҳои сказка не, ягон падарам фақат ҳамин китобҳои духтурӣ мехондем. ай кӯдакӣ ҳам мехел буд. баъд дохил шудему ана ай мактаба 16 солагӣ ба буд кардаму института 21 ба буд кардам. баъд як клиника ба частный клиника ба дохил шудем. як клиникои нағз ҳамин душанбе ба ҳам ба як 3-4 сол кор кардем. баъд чӣ хел шуд ки шумо роҳи соҳибкорӣ интихоб кардед? ай духтурӣ соҳибкорӣ ва гузаштед? як хело фикр мекунам ҳамин савола метиҳам. бисёре метиҳад чӣ хел шумо чӣ ба шумо соҳибкорӣ вибрат кардед? мегӯд ман қараболо ба кор мекардам. мо немисо қати кор мекардем. як сол ба як бор 2 ҳафта кор мекардем. немисо ай Австрия меомад, кӯдакои
роғаш аст ку расширена мегӯд, зайчи губа мегӯд агар шундаги бошад, ҳамин шел дорад лабкомба. Ҳаминора мо 2 ҳафта 1.5 ҳафта оператсия мекардем. қати мисол аз саҳар соати 8 то бегоҳ 2 ҳафта подряд оператсия мекардем. бо болои ин ба худам бо оператсияҳои худам корхона аст, вай ба иштирок мекардам. Падарам ман бисёр як гап нағз мегуфт: бачам, кор ба сарварси ман нашав, кора организоват кардан ёд гир. Ҳамин хел ёрдамте ки ҳамин хирурго мебиёд, анестезиолог, менеҷер бародари тип инструмента стерилизация мекунам, тайёр мекунам, касала пеш аз оператсия тайёр мекунам, уколаша гирифтам. Ҳамин фақат чӣ хел кунам ки проблема нашавад, да, фақат ҳамин фикр. Як проблема шо переживат мекунам то саҳара. Инам стерилизация кунем, саҳар ҳозир заведующий мебиёд, ҳозир организоват кардан ку чилта дар отделение чилта касал ҳамаша тайёр кардан ку. Ҳамин фақат фикронаи организация фикр буд, да. Ҳамин баъд кора буд кардем института, худам кора сар кардем, аренда ба гузаштам. Бо ҳамин фикр ба фақат ки ҳамин чӣ хел организация кунам, ҳамин фикр калаба омадаги айавал, да. ҳамин чиз ман ҳамин хел фикр мекунам, ай пиштем барам балки намегӯфт, мегуфт бачам якум ман мегӯфт стоматолог мешавам, гӯям не, мегуфт ту якум стоматолог нашава, мегуфт ту якум одам мешавӣ, врач мешавӣ, стоматолог бад мешавӣ. яъне ки бисёре мебиёд ку ман ортопед мешавам, хирург мешавам, мегӯфт студентҳо мебиёд, мо мегӯм якум одам бояд шудан дар кор. Чуба ки ту метавонӣ пломба монӣ, ту метавонӣ дандона монӣ ҳамаша, лекин ту як гап аст, да, касалия табобат накун, бемора табобат кун мегӯд. худи сахарния диабета табобат накун, худи касала, худи одама якум табобат кун. вақте ту гап мезанӣ, яъне ки ту назарчия мекардам, хе нигоҳ накардам, назарчия кунӣ, вай кунӣ, вай нашавадам, лекин ту проблемаша якум ту донӣ бояд. Барои ҳамин кор ба ҳам ман фаҳмидам ки бисёр ҳолатҳо аст ки ҳамин патсиент бемора патсиента бояд ҷавоб додан ба навз ай система организация бисёр вобастагӣ дорад, да. ҳамин немисо ҳам омадан ҳар сол меомадам, мо оператсия мекардем, қати худаш анестезиолог, инструменту ҳама ҳамин корхона отделение мо шуъба дар Қараболо буд, наркоз қати объединить кардан, ҳамаша худашон кардан. Мисол фаҳмидам ки командная работа, да, организация. Вақте аренда ба кор кардам, роста мегӯм 2019 буд. ҳамон частни клиникае ки кор кардем ҳамҷо мегӯем? Не, якта аренда ба Мехкалон ба кор мекардам, як ҷоба аренда кабинета мегирифтам. ҳамун ҷоба саҳар меомадам, ҳамин варақа нигоҳ мекардам, як ҳафта ба 78 кас патсиент навбат ба истодагӣ. ҳай тақсим кунам, рӯзаш ба успед намекунам, 4-5 та қабул кардам. Ба патсиент бисёр финансови ягон хӯрокхӯрии зиндагӣ ба мерасад, лекин организация нест. Фақат кор аз сайто бегар кор, да, фақат кор. Баъд 2 сол 1 сол ҳам хел давом кард. баъд гуфтам ман шо давом кардан наметавонам. клиент бисёр успевать намекунам. кор ҳама мебиёд. Ман гуфтам ҳама кора шудан, ҳам пломба кун, ҳам коронка мон, ҳам оператсия кун, ҳам чизка кун. ин темперамент, характер намерасад одамба переключат кардан мозгба. як кейс, як нақл мекунам, як шумо ба мо дар Қараболо беморое ки мисол ай райони ғарма мисол мебиён, ё ки Кулоб, Қабодиён, айни як кӯдак варам кард, зардоб гирифт, мисол шаб мебиёранд, вазбин мешавад, мо оператсия мекунем. ҳамин Қараболо ба мо мешуд ки ҳамин беморхона ба як патсиент меомад, мегуфт ки ман дандонам дард дорад. Манам мегуфт
ман мегуфтам ман стоматолог не, ман ҷарроҳ оператсия мекардагӣ мегум. Шумо мегум стоматология муроҷиат кунед. Ҷаба шогирдом чандта студенту хатиман буд, дусета мегуфт хӯй шумо мо стоматолог чӯро шумо қабул накардед мегуфт. Ман гуфтам мо инҷа ба оператсия мекунем бачаҳо. Мо фақат оператсия мекунем инҷа ба ҷарроҳӣ. Саҳар бо ҳамун студенту қати 6 та винир мекардам. Реставратсия ҳами чихи шумо кардагӣ. Ҳами хе мо мекунем, баъд ман ба роҳӣ мекунад ҳами хе беморие ки дар Қараболо шаб қабул кардам. Ягон кас. Уд ки ту оператсия мекунӣ ки мегӯд. Ман гуфтам ҳо мекунам. Ҳамина намебинӣ мегум. Мебиёд ман мегум ки ман же реставратсия дорам. Ман мегум апаҷон ман стоматолог, ман ҷарроҳ намекунам. Шумо мегум Қараболо равед. Унҷа кунед. Баъд студенту рафт ҷавоб додем. Студенту мегуфт устод мо нафаҳмидем чӣ ба шумо шаб же оператсия кардед ку унҷа ба касали дандон қати қабул накардед. Инҷа ба касали дандона қабул кардед. Акун бемории вазбина намекунад. Ҳатта шумо ҳамаша кара метавонед. Ман мегум ки инҷа барои фақат реставратсия. Мо инҷа фақат ҳамин кора мекунем. Унҷа ба оператсия мекунем. Ина аралаш кардан накуне. Ман мозгам переключат кардан мушкилай. Ҳамаш ҳар хел чизай. Яъни шабкор унҷа ба Қараболо, рӯзона инҷа ба реставратсия кор коронки, ҳами пломба. ҳай масъалатон ба манам дар карам як фикр омад. Ман вақте ки бизнесбаам хеле ку чанд вазифа ҳаст бизнесба. бисёриҳо ҳамаям хеле алдака када кор кардан мегирад. Ҳама вазифаҳо кардан мегирад. Рекомендация додагӣ ки инами ранги шумо боен. Мегӯяд ки агар ту мақсад финансовый директор бошӣ, якта столи алоҳида, ҷои кори алоҳида кардана дар кор, ҳамин кабинета бошадам алоҳида ҷо кумеда. Баъд агар мисол ҳам финансовый директор, ҳам генеральный директор бошида, например. мегӯяд ки вақте ки кори финансовӣ кардана дар кор хеста ҳамун ҷои финансовӣ рафта шитана дар кор. баъд вақте ки ту как генеральный директор кор кунӣ мегӯяд омада ҷои столи худат бештар кор кардана дар кор. Ҳамин дута роля бо бозӣ кардана дар кор мегӯяд алоҳида. Озами нақл кардеду шумо ман дар ёдам омада мегуфтам. Мегуфтан ҳами хе ман гуфтам ту наметавонӣ ин корхона ба ҳози ҳамаша қабул кунӣ вайбам. Мозг переключат мушкилай гуфтам. Ман гуфтам коре ки ман мекунам шумо накунед то мегуфтам. Як направление гирифтам. ҳеҷ қагам проблема намешад мегуфтам хе. фаҳмидам. Ман ба як чиз боз сахт интересне ҳаминаш ки шумо духтур будед, духтурӣ мекардед, баъд соҳибкор шудед. Инами момент ба чӣ хел мушкилиҳо буд? Чӣ ки шумо сталкиватся карден? А фикронаи духтурӣ дигара или чини карданаи дар кор? А соҳибкорӣ дигар ко? Бале. Як период ҳамин период худаш як периодном як дарднок гузаштагӣ рости гап. Ҳамин чӣ хел духтурӣ бо соҳибкорӣ гузаштан ин период буд ки 2021 буд. Пациент бисёр мешад, ҳама муроҷиат мекунад. Гирифтам як ҷоба аренда бо якта дигар кресла гирифтам. Як кресла кор мекардам, дуюм кресла гирифтам. ҳамҷои худатон? Як ҷой Мехкалон ба. Баъд шудаса пациент бисёр гирифтам, бо сеюм кресла мондам. Сеюм кресла мондам, кор карсодем. Баъд ҳамин се кресла нигоҳ мекунам, расход зиёд шудааст. кресла пустават мекунад. Холӣ меистад. Кресла да? Клен гирифтагӣ бо холӣ меистад. Унҷо бо ягон духтури дигарам кор мекард? Гирифтам шогирдои бачаҳое ки ман меомад ҳаминои шогирдо оста коргар ба табдил кардана ёд гирифтам оста. Ҳамон вақт ба гирифтам, баъд айсари на як кресла фурӯхтам бо обратно. Фурӯхтам бо дута кардам. Дута кардам, сета буд бо дута кардам. Дуюм фарзандам духтарчам таваллуд шуд. ҳамин духтарча таваллуд шудагӣ ба камтар ҳаёт дигаргунӣ сар шуд да. Ҳамин нигоҳ мекунам, мебинам якум фарзандам писар чӣ хел калон шудагиша вапше дар ёдам нест. Умуман дар ёдам нест. Сар кор бегар кор. Сар кор бегар кор. Фикр кардам ки ман бисёр сода клиент баъза ба и уже
успевать накарсам, гуфтам бояд клиника ӯй кунам, гуфтам да клиника. Мебинам як хело Тошкент ба бародаро ӯй карсодааст. Рафтам Тошкент ба устодам буд, пурсидам чӣ хел? Гуфт 2-3-4 клиник кресамон бас гуфт. Баъд ҳамон вақт оилам вай мерафт. Устод Саидакбар ба само ба марафон мерафт. Дарс ба оилам мерафт. Баъд оилам гуфт ки ҳамин устод Саидакбар Наҷибуллоев қати шинос шудам, як бор пешаш ба меред як бор гуфт мана. Гуфтам рафтам, баъд шинос шудам қатишон. Баъд гуфт ки як бор тренинг биё, гуфт тренинг омадам. Баъд якта консултация гирифтам. Устод Давлатов 1 соата гирифтаму нақл кардам ин проблемаома. Баъд гуфт ки хондан дар кор бачам гуфт. Ин гуфт, ман гуфтам 10 сол хондагӣ илмӣ инга дахл надорад гуфт ин духтурӣ. Ин дигар гуфт бизнес. Баъд устода пурсидам ай ҳама зур дарсаш че? Гуфтам ки ҳамин гадавой равед гуфт. Майлаш мегирам гуфтам. Пул нест леки. Баъд ҳамин 21 май 2021 ба симкартама клиника ҳуй кардан дар кор. Мо медонем ки ҳуй кардан дар кор. Официально уже ном кардан дар кор. Симкартаи худам буд, номера гирифтам, якта шогирдам буд. Аҳамият додам, гуфтам, ман гуфтам касе пурса гуфт тамом ман нестам, хонданӣ рафтагӣ. Ман вақт додаму баъд Тошкент, Алмата, Анталия, Стамбул, Гадавой мерафтем гопи русоба. Сар кардам баъд. Баъд ҳамин в течение ҳамқа сол ба ман фақат китобои медицина мехондам. Ҳамин в течение 1 сол ба фақат китобои бизнес хондана сар кардам. Одати китобхонӣ доштам, проблема набуд. Мебинам хондаи маркетинг, продажара, управление. Мегум инам интересен будай. Инам интересен будай. Инам китоб будай, оказывается. Ҳамқа чизо интересен будай. Баъд ҳамин кӯдакин ба як хел фикрҳои ҳамин мумкин буд, ман ба маъқул шуд. Гуфтам барои ман сложный чиз, мушкил. Чӣ хел коргара нанимат кардан, финанс, ҳамин чизо, оказывается як хел саволои калама буд, мумкин чӣ хел одамо миллионер мешавад, чӣ хел одамо пулдор мешаванд, фикрҳо буд. Ҳамин китобо ба ёд гирифтам. Ҳама китобе ки сахт бозӣ кардагӣ, ман ба устод Саидмулла Раҷабовича фикронаи стратегия мышления богатых и бедных людей. Ҳамина бисёр хонда, як 6-5 бор хонда чӣ мекардам да? Конспект. Конспект мекардам, как разминка мекардам да, ҳамина. Вақте ки хондана сар кардам, қариб 80% клиентома гум кардам. Гӯем полный ҳамин минус ба дур омадам да. Клиенто гуфт ки шумо ҳали бизнеси нав накушода уже отказ карден клиентҳо. сразу отказ кардам. Худа як бор омад, клиент омад, мегӯяд ки ман ту ба омадам, ман боз наметавонам. Чӣ ман дарс омадам Истанбул, яке клиника медорам, ҳамон клиника Ёрман неоли, вай ба Мехкалон ба ҳоли ман разработка карсодам. Инҷо 5 этажа буд, 5-ум этаж ба як 6 метр квадрат ба ҷо гирифтам. Шиштам ба китобои управление ҳамаша мондам, ҳамонҷо мехондам, ба поёма бачаҳо кор мекардам. Ҳамонҷо ба меомадам, чӣ ба қабул намекунӣ? Ҳозир муваққатан наметавонам. Агар бачаҳо ҳаст, қабул, агар маъқултон нашавад, метавонед дигар ҷо равед. Ҳозир ман наметавонам. Фақат отказ буд да. Ки стратегия, цел, соли дига ба ҳуй кардан клиника, тамом. ҳамин. қарз ин кас мегирам барои рафтан хондан Стамбул. Хай унҷо меред Анталия ба раҳ киро қати худаш $1000 мерад. Минус бо падарам коронавирус, баъди коронавирус буд ку. 21 сол буд. Ман 2 фарзанд, оилам бо 3 кӯдак қати положение ба. Падарам ки ман тоқат намекунам овози кӯдако ба. Квартира буромадам бо якум бор квартира буромадам. Ҳозир ина ман 9 квартира зиндагӣ мекунам, 9-аш. Ва якум квартира буромада будам ҳамон вақт. Соли 21 ба. Падарам гуфт, буро, гуфт,
که من طاقت کردن نمیتونم. گفتم میبریم. تمام برو اومدیم. مادرم خونه میبیاد. خاطر که میگه گوش لیست. گفت تو پول جمع کرده بودی که خونه میگیری؟ گفته بودی که بگود والا. ها چیکار کردی؟ چرا خونه نمیگیری؟ بگود نه درس مالا. من گفتم کلینیک با جمع کردم پولش با. من گفتم وای بالا ای چیکار میکنی باشم کلینیک بیزنس کردم میسوزی. بیزنس به حوزه نالوگ این ناس کلین وای همه از اک مادرم خیلی میسوزد وای میکند خودشون دوزندگی کار میکنند. همین پول همین 20 دیرم قطعی هم خیلی بودیم ده همونجا با اویدم قطعی بود پلاژه ما بود. بعد همین پروژه همین یورمند в течение 9 ماه بعد وقتی استاد دولت میخوندم گنداوی با همین بیزنس پلان کردن یاد گرفتم اونجا با شتا اکسل با چند قدر کار با پول. ماه فوریه پامیشنو دیدن اثر کردم аренда با همه میبیاد پامیشن خر باید خری همین یگون کس نمیگود که аренда گیرده فقط میبینم аренда میبینم با یک جای معقول شد. جایی که من دیدم بسیار فریاد میکنم میگن اینجا هم قیمت هم جوش هیچ که نیست. اون وقت با 21 بعد کرونا هیچ کاری همسایه نیست. همین کارابکوی خالی بود. میگیرم بودم شد аренда با همین بیزنس پلان بود کردم و همین پول پیدا کردم ده همین خیلی چند قسم در کار من با همین موی پرزدیولیم 6 ماه با همین این سوم همین سوم برای یافتم ده همین جایی که همین کانترکت پلیکلوچت میکنم همین аренда من خیلی یافتم پولا یافتم اینوستر شریکی یافتم پولا در آوردیم ремонт سر کردیم. 1 فوریه با ремонт سر کردیم коробкаи 200 متر کвадрат خالی. دیدم من بسیار میرم کلینیک شما خیلی ремонт خوشرو جالب شده خیلی приятный да جای. حاضر با میرسم کمتر یک وقت میگم نه уже معقول نه اینم نصیب کنیم ایسا پول علیش کنم بگم یک وقت. بعد انکو کشادین شما اما ремонтای کردین خوشرو شد. این حالت به پیش دکتری میکردین چه خیلی کار بود درون کلینیک و اکنون چه خیلی شد کارا؟ همه میبیاد یک وقت کلینیک من با دکتر رو میبیاد همین شما میگد ارزوتون با رسید کلینیک رو کرده چه خیلی میگم من میگم منم خیلی فکر میکردم ولی کلینیک رو روی کنم خودم ارزو من میرسم فکر میکردم نه که همش ایلوزیا بوده دروغ بوده همش بعدی روی کردم اصلا نوی پرابلم بر سال میشد ولی تا هایی کردن نه تو ремонт با مایل ремонт با چون یک از فریب کرد مثل وینتیلاتور زدم فریب کرد کارا نکرد اونش سوختن اینش با مایل وایو رفت یکی کارا سر میکنی. من گفته که دکتری پروفسیونال باشد خب کجا با خواندگی نیست زور سپیциалист باشد وای اگر организационный سوالو управление نمی‌کنه گروش سینی دوای با نمیتونه دوای این вообще دیگر این عموما دیگر سفره ده управление گپ برای بسیاری بی اهمیتی میکنه ده این چیز با например چیه؟ مثال وقتی تو نوعی میکنی تو بیزنس مایده شما میدونید که چقدر بیزنس مایده مشکل управлять کردن تو دانی که رولات هست اونجا با یکم определенный период роли دکتری определенный период как управленец یک وقت تو هم فینانسیست یک وقت هم تو как маркетолог گویم وقتی تو گپ میزنی پیش کارگر و یک کس با یک وقت تو как будто تو как маркетолог گپ میزنی یک وقت как будто تو دکتر گپ میزنی بعد یکم کس میفهمه نگاه میکنه как будто تو درویی как будто лицемерие میتواد در یک وقت بعد تو باید گویی که من ایرو همیشه گپ میزنم ممکن گپی من خطا مارکتینگ کردن در کار یکم نقص رکلام تام فروش
каси наоборудование бояд кунӣ, да всё хорошо. Ҳамин охирон сол ман як чиз фаҳмидам ки агар цифра набошад, учёт, отчёто, управленческий учёт, финанс набошад, чанд қатор фоиза ки ҳамаша мекунӣ, чӣ хел расход мекунӣ набошад, зур маркетинг бошад, фурӯш зур бошад, там качественное оборудование, ҳамаш беҳуда. Фикри ман қатъи. ва чанд сол кор кардину баъд фаҳмидем? Ман клиникаро ҳуй кардам, пас 2 сол пас фаҳмидам ина. Ман як хел отчёт ба аҳамият намедодам. Пага мекунам. Пага непурсам, мебинам дарс қатъи да ё немедонам чӣ хел инҷа ман. Ту просто намехоҳӣ дидан ҳамин цифра. Ту метарси ула дидан. Ба ногоҳ минусанда набошад. Ту намехоҳӣ ки бия ба дертар бинам бия. Ҳозир ҳама хубай. Ина маркетинг рафсодай, клиент омад сум спорид, ҳама наст, довольни. Бия ман набинам. То там агар шумо бинӣ, всё там говно да. Эхе гӯебам да беша. Там неправильно яхе чизо рафсодай, распределение. Ту мебинӣ, зиқ мешай. Просто ҳамон вақт ба соҳибкор бояд тонистан дар кор ки ҳамин цифраро нигоҳ кунад. Нигоҳ кунад, гӯяд ки да, это плохо, мы неправильно это расходовали. баъд мактаби атема вохӯрдем. Ба мактаби атема. Атема шумо соли 22 ба 21 ба шумо дарс медодед ки кам атема. Ҳамин дар ёдам аст ки чӣ хел BMW мисол удовольствие метиҳад, баъд ҳамон якум 7 цифра 1 2 3 ҳамино. Ман вақт ба устод Давлатова мехондам, короша внедрят кард шудам. Ман гуфтам ҳоли ман мебиём ҳамин чиз ба. Баъд дидам дигар Давлатова чӣ хел дигар клинико ай Ӯзбекистон гирифтан курси атема. Ба гуфтам буд кардам, гуфтам ана ку ман то кай якум минус ба. То кай поли нола баш. Ҳичи нест. То кай хе мегардем. То есть карсонем ягон прибил нест. ҳамин зиндагӣ клиент бисёр номдор шудагӣ, мебиёд ҳаракат мекунед. духтурои хубо ҷамъ кардем, хизматрасонӣ на ҳама тарафа нарсуд, яке фоида не. ягон чиз нест мишавалес. хашмозиқ нашавед. Ма ҳамин соҳаба кӯмак худам. Якташу монде шарикотон бисёр аст давлати монда, вале оҳиста ваоям мефаҳманд ҳамин масъала. Ҳамихе охир ман 200 метр квадрат ба 4 кресла мондагӣ. Як хело мепурсам, то аренда ба ҳаминҷо пул ҳаст вообще нест. Мана мегӯд. Як хело ман мегӯм ман худамам намедонам, мегӯм як хел вақт ки ҳамин ман мебурам моли ҳамин ба ё не. Ина якум июн ба 3 сол шуд клиника ба. Ҳозир розыгрыш запускат кардем. Ана 4 бо вақте ки мо пул вложение мекардем, вақт Россия қатъи ҷанг шуда буд, доллар курс валюта хеле проблема буд. Ана ҳамин управление финанс агар планировать карда тонад, оҳиста ин медонед чие? Ай иллюзия одам мебурад да. Ай объективность ба медорад. Объективность ҳамин чизе ҳаст ё нест ба да. Вақте ки ту ҳақиқат ба агар ки финанси учёт набошад, план накунӣ, ту просто бизнес недоходный. Бизнес ради бизнеса, ничего не тамом. Благотворительность, да. Мебиёд ягон ташу мекунӣ, ба нигоҳ мекунӣ то кай ҳамихе. Ман ростига мегӯм, ина ҳозир камера ба ҳама стоматологҳо мегӯм ки ман вақти 3 сол буд кардам, ҳар 1 сол 2 сол мегӯм. Агар ман медонистам ки яка проблема мебуд, ман ягон клиникаи якта арт студио ҳуй мекардам, якта клиникае ки як креслага мекардаму, дига ҳамин ягон короша намекардам. Агар ман медонистам яка проблемаша. Нозато буромадем. Буромадем. Ҳозир нав оҳиста ҳамин стабилность ба нав акун нигоҳ кардана
бахшиш стоматолого гуфтеду, ман ба якта саволи муҳим ай номи стоматолого метиҳам. Масъалаи имина одамое ки клиника доранд, стоматолого не одамои соҳибкорое ки ҳам клиника доранд, ҳам худашон духтур. Ман ҳама бойлашонро медонам, ҳаминҷошон дарк меистанд. Масъалае ки кадра кор қабул мекунанд ку, яъне ки стоматолого я хирургоя ҳама қабул мекунанд. Ҳамин масъалава ман ҳозир шунидам ки Тоҷикистон ба бисёр амои одамое ки мебиёд фақат мехоҳад як креслаи арендава гирад. бале саволи духтурое ки клиника доранд ҳамин аст ки чӣ хел мо фоиз аз аренда фоиз ба то есть аренда фоиз бигузарем. шумо чӣ хел кардед? чӣ ба пеш 2 сол мақсад прибил надоштен, ҳозир анакун прибилатон зиёд шуд? чӣ хел кор мекунен? ҳамин ки дилица мекардем ки як подкасти мо бо фоидаовар шавад. бисёр хуб. якумш ки ҳозир ин актуални истодае ки ҳозир медонанд ки бисёр соҳибкоро кресла аренда додан невыгодно. инфляция, расходот зиёд, пештар зиндагии ранги пештар нест ҳозир. барои ҳамон ҳозир касе хоҳад нахоҳад ҳамин клиникое ки аренда метиҳад кресла ва процент ба мобайни 5 сол ба бисёриёш мегузорад. ман фикр мекунам ягон 70-80% аниқ мегузорад шаҳр ба байни 5 сола ба. байни 5 сола ба. барое ки Қазоқистон, Россия ба нест хеле аренда медодаги пашти. тамом шуд. унҷа ба процент унҷа ба пеш будаги. унҷа пеш будаги. ҳозир унҷа ба проблема чихе клиникаи 5 креслагара прибилни карданд. метавонам карда 5 кресага прибилни ёки фурӯшам мегӯд. ягон сет ба. ҳозир мо ба ин оли наомад. ҳозир акон арендаи креслара чихе процент ба гузарондан. ҳозир анхе проблема истодааст. акон ман любой кас карда метавонад ин чиза, агар инструменти финанс дошта бошад, ягон хел. тамом. хоҳ ҳамин шарт нест ки ягон ҷое ки ягон таблетка ман тиҳам ки гӯям ки ҳамин ту гузарам ин чиз ба. не. просто дафтарми, компютерми ту бояд ҳозир учёт контроля барӣ. яъне ки шумо мегӯед ки бухгалтерия, финансовое управление и финплан. ҳамина карда тонад агар ҳамин чиза хоҳад, вопрос ки қатъӣ мекунад? ки ёрдам метиҳад вай ба? мисол ман сараш ба худам мекардам, не ки ман даже мекардам, ман ба финплан набуд. ман ба управленческий учёт аст. бухгалтерия ба, но финплан набуд. ҳамин атома хондам, баъд сеюм финплан дорам одан асар кард. ҳамин агар кунад, гӯяд ки ман мекунам, ёвад устод ранги шумо болӣ, намедонам бо ягон кас бошад агар мекараги, намедонам. яъне ки ҳозир клиникаи шумо ҳама фоиз ба кор мекунад. ҳама фоиз ба ҳамаш. аренда ба намегирад. не. чунки чанд бачаҳое ки дарсҳои мо ба омад атаем ба мо қатишта финансошо разбор мекунем ку ҳамунҷо мебинам ки чанд ҳамон одамое ки мисол 9 та кресла дора, ҳамаша аренда додагӣ, охир ба ҳисоб китоб мекунад ки даже солонааш беда ҳисоб кард, гуфт ки 3,5 сомон фоида кардем бу. ҳама расходо мисол арендаи метиҳад, эвая аренди худи помещения ҳам аст ку. аренди помещения метиҳад. баъзе вақт шуд гуфт хеле рӯзо мефуром ки устод гуфт чида баъзе вақт худам санитарка мешавам, ҳам корҳоям мекунам. налог мебиёд гуфт ман худам гап мезанам. ҳар як мақомоти меомадги худам ҷавоб мегӯм мегӯд. худашам бо духтур будааст. то ҳамин соло мегӯд ман анализка буром, фақат ай духтурим кор мекардам гуфтоз. айн 9 та креслае ки ҳаст, вообще прибил набудааст онҷа, фақат содержание. гуфтам ин финансоша ҳамаша разбор карда будем. ам ба фаҳмам агар бо дигар клиникаҳо омӯхта буром, ҳамин мушкили ҳама клиникаҳо будааст. чӣ хел бурояд? якум ба фикрам плавна якта 2 та кресла хатӣ. оҳиста оҳиста. бале, оҳиста хатӣ, 1 та 2 та 3 та кресла хатӣ. агар тонад ягон бизнес план созад, агар ягон устод ёвад, агар ягон саросӣ нашавад, ягон 6 моҳа 1 сола як финплан созад, хоб як ребрендинг кунад клиникара. мисол чем отличается от других клиник, да? чӣ дода метавонад ҳамин? чӣ кор карда метавонад ҳамин
шумо медонед ки ҳама бизнес ба ҳамин ключевой рол мекардаги прибыли ин бизнес модел як хел вақт ҳамин аст идее ки ту месозӣ ҳамун регион ба ки район ба ҳуй кардаги ҳамина фаҳмад ки чӣ хели бизнес модел ҳаминҷа ба туғрӣ мегирад. Мисол барои клиникаҳо ҳар хел бизнес модел аст. Авторский бизнес модел аст. Мисол ба номи худаш клиникатам азиз да клиникатам раҳмон гӯем ҳамон одаме ки ҳуй кард то есть унҷа ту мери ҳамон одам соҳибкор кор мекунад худаш ҳуй кардаги то авторский клиника ҳаст клиникое ки сет мисол ҳаст многофункциональный ҳам стоматология ҳам дигар бо ҳаст бо ин ҳози нав буромадаги премиум класс ба арт студио мегӯянд ту якта худат мисол кор мекунӣ студио калон мисол як кресла но премиум да унҷа ба дарунаш ба бисёр чиз сервис аст да дар ям ба ҳамин бизнес модела созад ва план агар созад 6 моҳа чӣ хели прибил ба буромадан дар кор то есть точка бера сохтан дар кор чанд қад чиsti прибил худаш мехоҳад чанд қад чиsti маржа ҷо стоматология маржа уха нест худаш намегӯям ки ҳамин стоматологҳо уқа зур кор мекунад то есть стоматологҳо кор мекунад ё соҳибои стоматология кор намекунад чӣ хел ки ҳамин масъала аренда ба кор мекардагиё ман кор карда будам агар ту регулировка кунӣ кори худатам патсиентҳоро занг зани тафтиш барӣ соф фоида нағз гирифта мешавад аренда ба как худат кор кунӣ лекин баъде ки ту ҳуй кардӣ бисёре ҳам хел мегӯям ман ина аренда кор кард шудам ё ки процент ба ҳуй кунам вообще мумкин калон мегирам мегӯяд да ман як соҳибкор қатима шумо як бор гап зада будам агар бинад ман ҳаминҷа ба ман омадам гуфтам чӣ хел соф фоида гап занед кани як бор гап занед акон гедако мегӯяд да уткир мегӯяд гуфтам аренда помещение худатон ку мегӯ ҳамин ҳама ҳамиё кор мекунад ку гуфт ҳамаш ҳам хел расход мерад гуфт ҳамаш ҳамин кор мекунам худам гуфт ҳамиё мемонад ман ба гуфт клиника ба пеши хе набуд гуфт лекин ҳозиро ҳам хел шудадай то есть мумкин як моҳ мумкин зиёд боша ягон соф фоида монад не ки нестабилна як хел вақт ҳамун одам ҳамин кор кардагиш мемонад то есть ман мегӯям бироед манам мепурсад даже ҳамун кас ё ки дигар кас ман фаҳмидам ки ту кор накардшуди 2 сол шуд ман 2 сол партофта будам ҳозир бо кам имплантация қати кор мекунам а так стабилна кор намекунам чӣ хел буромадӣ ҳамеша меам хел буромада гуфтам буромадам гуфтам конечно периоди трудни буд но ман ба система мефорад ҳозир да як чизи ҷолиб бози ман наблюдат кардам ҳамин ки ини шумо ҳамин клиникаи стоматология хеле будааст ҳозира соҳибкорро мақсад орзу дорад ки аз оператсионка бурояд ки бизнесаш пул биёрад ани шумоҳо аз духтурӣ оператсионка аввал буромадан дар кор баъд аз оператсионка баъд бале рост гуфтед сати рост ҳамина бисёриё нигоҳ кунед ман якчи аҳамият додам клиникаро ҳуй мекунад процент ба худаш кор мекунад ку хоб манам мепурсад занг мезанад ҳамин ту смва чӣ хел кардӣ админа чӣ хел гирифтӣ ман фаҳмидам ту коргари куратор дорӣ координатор лечения ки ҳам кора мебарад ҳамин чӣ хел мекунӣ мегӯ ман кор намекунам шумо гуфта айсар тобега кор мекунам ман гуфтам кор намекунам айсар тобега барои ман ҳамин қадр кор мекунам куле немана гуфта наметавонам агар шумо ба обращаться кунад чӣ мақсад ки ҳамин соҳаи стоматология чӣ хеле ки шумо буромаден ҳозир боварӣ дорам аз духтурӣ буромаден кам мекунад оператсионка буромадед ё не ҳоле не оператсионка мондед ҳаминҷо оператсионка воли ма мондаги дигар духтуро ва чӣ хел ёрдам ка метавонед ки ай духтурӣ ақаллаш ба ҳозир управление бурояд вақте духтурӣ кор мекунад ва ё як хизматрасониҳое ки чекаш калон мезанад гӯем коронка
брекет, имплантация, ҳамин қати вай чувствует мекунад ки вай стабилност ба зона комфорт ба медорад ҳамон одаме ки ӯ мекунад. То есть ягон коргараш равад ягон кор кунад вай намехоҳад биромадан, вай метарсад ки агар ман ӯзи накунам операсион чӣ хел мекунам. То есть основной чека прибылам бо ҳамон худаш бо духтурай. Вот в чём проблема. Ман мегӯм ё дигар хирург, ман ба ҳасб внештатный хирург як бародар дорам, айласа мебуд имплант мекунад. Бисёр хирурги хубай. Ман ҳозир вай нестай, ман кам-кам мекунам. Ё ки дигар кас бо якте дигар аст, як бачаи дигар аст, вай мебиёд кам-кам имплант мекунад. Метиҳам кора. Ваё ҳамун орзуш, ҳамун кор кардан, стабильность и всё. Предприниматель это жить в неопределенности в основном, да? Ёд гирифтан ки ҳами хел мешавад. То есть ман мисол ниятам масштабный, мехоҳам ки ин барои ман оли клиника мисол гӯям, ҳозир клиникаи ман квартирам 7-ум буд, клиника 9-ум ҷомай. 9-ум ҷой ҳами Ёрманд, ҳозир 9-ум ҷое ки ман кор кард шудам. Ман мегӯям акун кай ина бо калонтар мекунам. Барое ки ман мебинам як хел бизнесҳоро нигоҳ мекунам. Ин аз шумо як касарой ресторан. Як хело мепурсам ресторан кардам, нағз мегӯям, да? То есть одамо дар бораи ҳамин хизматрасонӣ чӣ хел хуб мегӯям. Корхонаи мо ба пешамон баъз як супермаркети ёвар. Шаб медорам соати 1 шаб ба кор мекунад. Одамо хурсанд ки ҳамин хел магазин аст. Ман Тошкент рафтам, Қазоқистон, Россия рафтам, Стамбул рафтам, клиникаҳо дидам ҳамин ҷо клиникаҳои хуб наст. Ман мегӯям чӣ ба мо бам ҳамин хел муам кунем да ҳамин чиза. Нигоҳ мекунам ки ахир худи тоҷикои мо дар ҳамун выбор мекунанд, ё ки Стамбул ба кунад, ё ки Москва ба, ё ки Узбекистон ба. Мо ба як хелош кам мекунад, як хелош. Ман акун мехоҳам ки ҳамин ҳама одамо акун айрасия дигаро биёд дар инҷа кунад. Мо ба бинад ки мо ҳам метонем кардан ба ҳамин чиза. Барои ман фаҳмидам ки дар инҷа тоқа худам наметонам ман карам. ҳозир чӣ мақсад гузоштага? Мақсад ҳозир клиникаи мо агар цифра ки гап занем, мақсад цифра мақсади цифрона оиди прибыл ба не, мисол чанд точка каданен дар чико каданен. агар худам 50 сола фикр кунам, агар мисол камаш ба 100 точно 100 точно устод Давлатов хондагим ба устод меомад чиска мекарда кора навскари идём 100 шавад давом мекард 100 зиёд шавад. чӣ хел устод ҳам ки гап мезанад, вай мекунад, мотивирует мекунад. хай мегӯяд значит бовар мекунад аза, мегӯяд мо ҳам коргарон мебиёд, ман мегӯям метонем ҳамира. Просто ответственность гир, ҷавобгарӣ, масъулият ҳис кун. Ман метонам худам ҳам кунам. Лекин ман успех намекунам. Ман ай наша кардам. Ту худат пациенти худата ҳамин масъулият гирифтан дар кор. Барое ки ман тавсия метиҳам ай студентӣ корро сар кардам дар кор духтуроба. Як хелош мебиёд 50 курс буд караги. Вай ми вариант. масъалаи рақобат байни дигар стоматологиё чӣ хел шудааст? Яъне ки конкуренсия чӣ хел ҳозир шумо ҳамин масъала дидааст? Тоҷикистон ба чӣ хел ҳамин бозор ташкил шудаги? гӯем оли стоматологический бозор оли пикаш ба омадаги не. оли хеле оли клиникаҳои мешавад. помещениё бисёр, аҳоли бисёр шуд аст. ана рақобат мо мекунем. Клиникаи мо беистироҳат аз соати 8 то даи бега кор мекунад. ва ҳозир дар маркази Душанбе ин клиникаи ягонае ки беистироҳат аз соати 8 то 10 шаб кор мекунад. ин хеле клиника нест, частный клиника. ҳама поликлиникаҳо мумкин бошад кор кунад. давлати хе клиника ки частный ки системна ҳар рӯз аз соати 8 то 10 нест.
и при этом качественный стоматология, да. Яъне ки як одаме ки мебиёд хизматрасонӣ ба даволӣ меравад ин чиз ба мо ҳаракат мекунем ки шабам духтури монда шудагӣ намебиёд, мо ба смена қати кор мекунад вай хурсандӣ як энергичне қабул мекунад духтур ҳамаша. барое ки шанбе якшанбе ба духтуре ки аз 5-2 6-1 кор мекардагӣ духтур, яъне ки то ҷумъа то шанбе, уже шанбе уже тамом мешавад, уже стресс мегирад, монда мешавад. як хел одам ҳаст ки мехоҳанд шанбе якшанбе кунанд, кор доранд ку ё бега кунанд, бега бисёриё намехоҳад. як хело дар Айқурған, Айҳисор аст, шаҳр ба кор мекунанд, мехоҳад равад дам гирад. Мисол мо ҳамина системаро ҳаракат кард. Пока что ман надидам дига клиника, мумкин бошад ман надидам, но мо активна ҳамин чиза ҳама медонад. мо ба отзывҳо ҳаст, Google ба дароён агар бинед ҳама ҳамин чиза гуфтагӣ чӣ хел удобный локатсия ва метавонам любое время биём хизматрасонӣ кунам. Хеле кам, хеле ман мегӯям ки дар Душанбе нест клиника. Тоҷикистон ба намедонам, Хуҷанд ба намедонам. Пока. беҳтарин. Фақат ҳамин бароятон номи клиникатон Ёрманд. Вақте ки якум бор мондагӣ будед, чӣ ба Ёрманд? Ман китоби фарҳанг гирифтам, харидаму ҳамин якта ба якта ҳамин номҳои ки туғри мегирифтагӣ, ҳамин дурнаш ба як хело ки маъқул буд, аллакай гирифтагӣ буд, надоштам. Баъд ҳамин Ёрманд ба ҳамин калима як ман унҷа ба дига як коргаро доштам, ваеам дидам маъқул шуд. Переводаш мазмунаш как помощник, друг, да, ёрдамчӣ, ёрӣ диҳанда, ёрмандӣ мекунад ку. ҳамин чиз гирифта, ҳамин озвучкашам маъқул шуд. Ман ба бачаам дуруни ҳамин чанда калимаҳо буд унҷа ба ҳамин маъқул шуд. Мо баъд ҳамакаса қарор кардем ки ҳамина мондам ба якум проектда. Як 7 рӯз ба мондам, да, як 7 рӯз китобам ки дидам фарҳанга аяглав. баъд ҳамин масъалаи ман худам хизматрасонии шуморо мақсад санҷидагии худам патсиент клиника шумо ба ман ба ҳамин ҷолибаш ҳама маъқул шудагиш ҳаме ки ҳамин одамое ки кор мекунанд ку CRM қати чотка кор мекунанд, ҳамин соату вақт менависонанд, бо як рӯз пеш предупреждат мекунанд ё занг мезананд ки мебиёен ё не гуфтанд. баъд пеш аз омадан бо сообщение рӯй мекунанд. ҳамина чӣ хел карден? ин як чӣ гӯям, ман дигар ҷо ба намедонам CRM система дигар бизнес ба чӣ хел хуб аст барои занг задан, качествои услуга ба таъсир мекунад ё не, мо ира ман намедонам. Но стоматология ба соҳаи медицинский бизнес ба ту агар занг зада файрод накунӣ, вай агар набиёд, вай мумкин осложнение мешавад. Мисол ту имплант мондӣ ё ки ягон кора кардӣ, ту напоминат намекунӣ, вай намебиёд, мумкин вай унҷа ба ягон ҷош мепарад. Вай агар накунӣ, вай зиён мегирад. Вай ман дигар бизнеса намедонам ки вай зиён мегирифта наша, мумкин вай сервисро медорад, но ки мо ба ин ту ҳамин кора буд кардана ту мекунӣ. Барои ҳамун ман фикр мекунам сервис ин неотъемлемый часть медицинского бизнеса, вай ҷудо кардан мумкин нест. Барои мо ҳар сар мебием, мо CRM дорем, ҳамун айдент ҳамҷа ба ҳаст, унҷа ба галочкаҳо меистад то система, админо кор мекунад ки занг задӣ, отчёт учёт мебарад. Вай накунад, ман шудагида яка занг назадӣ, вай мегӯяд ман корам буд, ман касал шудам, мегӯяд бекор шуд вай кор. Зарари пациент гирифт, оплата кард вай. Но ҳамуна мо файрод накардагӣ мо зарар гирифтем. Барои медицинский бизнеса занг задан сервис ин беҳад муҳим аст. Яъне ки як хело мегӯяд сервис, мисол ин приятный, комфорт, ин хеле медицинский бизнес ма ин ту услуга необходимый чиз ин чиз. Барои баъд баъзе ин необходимосташам аст. баъзеҳое ки менависонад намебиёд, шумо баъд тирад мекунед, ҳамҷа чӣ кор мекунам ин вақт? бале, як хел одамо рости гап мегӯм,
медицина, стоматология як хел пациент ки агар дарда реактивносташ баланд боша, яъне ки чувствительность, як хел пациент мегӯяд ман дард ва бетоқатам мегӯяд. Ман дута кейсро караги мисол ҳомиладор шудам хел мегӯяд, яъне ки ту ҳамуна намеход омада, як хел дилзада мешавад, кораш брекет мемонӣ, имплант сол меравад. Ман роста мегӯям, долго як хел коро мекашад. Ҳамун ба занг зада як хел мотивируд кардан накунад. Як хел намебардорад, баъд администратор мегӯяд ки ман 2 бор занг задам, 3 бор. ва як хелош ман занг мезанам, мегӯяд ки админ занг назаде, мегӯяд агари занг задагӣ мо дорем. хел одат занг назаде, мегӯяд. Ман мегӯям худам ба занг мезанам. Як хел вақт пациентое ки ключевое ки кораш 2 сола мекашад, 1 сола, чон проблема мегӯяд куратор лечения занг мезанад. Яъне ки админе ки ҷавоб метиҳад ҳамин курса бурдан ба админ дига, бо администратори ки мебарад кора, ҳамун бо занг мезанад, мегӯяд бо контракт дорем. Як хело ҳаст ки агар нахоҳад демотивир шавад аз лечения, ягон кор карда наметавонад, просто мепартад. ҳаст ҳамин хело. Инам як проблемаи медицинский бизнес ба ҳаст ҳамин чиз. барои соҳибкорон чӣ гуфтанӣ дар охир? касе ки клиника ҳуй мекунад, гуфтанам дар кор ки мишлениyaи фикронаи соҳибкорӣ гирифтан дар кор. ин чӣ гӯяд агар? Ин цифра, рақам. яъне ки мактаби АТМ хонад мекунад. ман ҳозир пака беғарзи АТМ оиди цифра дига намедонам ягон курса. ман мегуфтам ки ман худам хондам. ман ягон курси и хеле аҷоиб подача информатсияра ман надидам. маълимот чӣ инструктор занг зада кай мекунӣ дарса, кай мекунӣ дарса. короче уҷа мекунӣ ту, хойла хой мекунӣ уҷа. дига ҷоба яхлом ки мепартои намекунӣ, ки унба мекунӣ ту курса полный. ана ҳамина цифра қати ёд гирифтан дар кор, позитивное мышление, энтузиазм дар кор. И ҳамин дуруни проблемо ба кайф кардан дар кор, просто тамом. ин буд суҳбати мо бо Удкирҷон. боварӣ дорам ки ин барномаи мо ба шумо як фоида мебиёрад. агар хоҳед ки ҳамхели барномаҳо зиёд шавад, дар канали мо подписатсия кунен, лайк монен, комментария кунен ва мехостам ки шумо дар ҳамин комментариҳо нависен ки киро бо дидан мехоҳем. ҳама одамои мо биёрему ҳамхели барномаро давом диҳем. хайр, то боздид.